Пӯлод Толис лолачинӣ. Агар шумо Ленинободи моро дида бошед, бояд нағз донед, ки аз тарафи шимол шаҳрро дарёи Сир давр зада мегузарад ва аз он канори дарё, аз худи лаби об, дашти санглохе сар мешавад, ки хеле паҳновар буда, рафта-рафта дар таги кӯҳи Муғул ба охир мерасад. Кӯҳи Муғул на пирях дорад ва на шаршараҳои пурғулғула, на бешазор дорад ва на сайди дурусте. Аммо баҳорон, ки ҳама ҷоро сабза пӯшида, ҳазор ранг гул мешукуфад, кӯҳ хеле сайродам мешавад. Аксари сайёҳон аз бачагони шаҳр иборат мешаванд, ки онҳо аввал барои бойчечак, баъд аз чанд рӯз барои лолаи сурх ва сонӣ барои ривоҷи чуқурӣ кӯҳбароӣ мекунанд. Аз ин чанд сол пеш, дар яке аз рӯзҳои аввали моҳи апрел, ман ва ҷӯраи ман Юсуф маслиҳат кардем, ки ба ҳамин кӯҳи Муғул ба лолачинӣ равем. Як рӯз пеш тайёриамонро дида, рӯзи дигар ҳанӯз офтоб сурхӣ накарда ба роҳ баромадем. Ба лаби дарё расида, шишаҳоро аз об пур кардем ва аз пул гузашта ба дашт баромадем. Шамоли саҳарӣ мевазид. Ҳаво хунук анча, ларзида гуфтам ман. Офтоб барояд, гарм мешавад, гуфт Юсуфи сиргӯшт, ки ҳатто тугмаи камзӯлашро нагузаронида буд. Ман беихтиёр ба фарбеҳии ҷӯраам ҳасад бурда, ба шиками ӯ тап-тап зада гуфтам: «Қори ишкам ба чӯби қоқ», ҷавоб гардонд Юсуф ва қадамашро суст накарда бо китфаш маро тела дод. Ман ҳам гапи будагӣ қарздор шуда намонам ва мо дигар тамоми дунёро фаромӯш карда, ба ҳаёҳӯ ва хандаву қаҳқаҳа сар кардем ба хурӯсҷанг. Бас, ҳашозанон гуфт дар охир Юсуф ва арақи сару рӯяшро пок карда илова намуд: «Акнун гарм шудӣ?» Аммо дери нагузашта ман боз хунук хӯрдам. Шамол то рафт сахт мешуд ва кайҳо рӯзи калон шуда бошад ҳам, аз офтоб ҳеҷ дарак набуд. Ба осмон нигоҳ карда, аз остини Юсуф кашидам: «Юсуф, ҳаворо бин, абр». Юсуф ҳам бо диққат ба осмон нигоҳ карда гуфт: «Ҳаво ганда, чӣ кор мекунем, рафтан мегирем?» «Надонам», гуфтам ман. «Ҳарчи боду бод, мо бачагони хурд нестем ку». Акнун ба 11-12 қадам монда будем ва дар шаҳр калон шуда, чӣ будани селу туманро дуруст намедонистему аз ғуроси раъд ва ҷастухези барқ ба ваҳм меафтодем. Гашта равем ҳам мешавад ку, Ҳошим, лекин обрӯ мерезада, монанди одамони солхӯрда гап зада гуфт Юсуф, ки аз ман як сол калон буда, баъзан ба ман гӯё панду насиҳат мехонд. Баъд бачаҳо масхара мекунанд, ки фалониҳо тарсончак. Ҳамин ҳаво ҳам, бо ҳасрат хитоб кардам ман, омада омада ҳамин рӯз қавоқу димоғ мекунад, қасд кардагӣ бар ин. Юсуф чашмони калон калони наздикбинашро ба осмон духта гуфт: «Зоро кушода шавад». «Эй Юсуф», бепарвоёна даст афшонда гуфта ман, «биё, рафтан мегирем, гург намехӯрдагист охир». Юсуф, ки ҳанӯз чашм аз осмон намеканд, хеле вақт фикр карда истоду оҳиста гуфт: Ба ягон рӯзи дигар мемонем, чӣ, Ҳошим? Қанд занед, Мулло Юсуф, бо истеҳза гуфта ман. Тарсидам гӯй? Чӣ, ман тарсидам? Гӯён гашта ба ман нигоҳ кард Юсуф. Рафтем, рафтем набошад. Дашт то рафт сералаф шуда, қади майсаҳо баланд мегашт. Лолақазоқ хирман хирман гул карда буд. Ба димоғамон бӯи хуши гули шибоғ ва боз чимчи гуна гулҳои дигар мерасид. Аз зери поямон гоҳ малахе ба ҳаво мепарид, гоҳ калтакалосе, ки пӯсти баданаш ҳамранги санг буд, широз зада мегурехт. Уҳ! Беихтиёр нидо кард ба ногоҳ Юсуф. Ина бинеда, Ҳошим. Дар пеши пои Юсуф пату пар, дил ва почаҳои нозуки кадом паррандае паҳну парешон хобида буданд. Дар ҳар ҷо, ҳар ҷо қатраҳои хуни шахшуда намоён буданд. Бечора, гуфта ман. Қаҳлиқ бошад дар кор, тахмин кард Юсуф. Ҳо, капк барин. Рӯбоҳ хурдакист ё гург? Дар ин ҷо гург намешавад, гумони маро рад карда гуфт Юсуф. Балки будагист, эътироз карданӣ шудам ман. Агар гург мешуд, дилаш он тараф истад, нохунашро ҳам тоза хӯрда мемонд. Ин кори рӯбоҳ. Баъд аз ин мо хеле вақт хомӯшона қадам задем. Қисмати капки бечора ба мо сахт таъсир карда буд. Балки бача доштагист ва капбачаҳои бепушту паноҳ ба модарашон интизор будагистанд, гурусна мондагистанд. Дар табиат ҳамеша муборизаи беамон давом дорад. Айнан монанди муаллими дарси ботаника гап зада гуфт ногоҳ Юсуф. Мо беихтиёр хандида фиристодем ва дери нагузашта манзараи ҳузнангез аз ёдамон баромада рафту мо боз ба хандаву шӯхӣ сар кардем. Дашт дар оқиб монд ва мо ба мобайни деворҳои баланди кӯҳсор даромадем. Шамол якбора ором шуда монд. Танҳо аз боло, аз қуллаи кӯҳҳо шавоси сусти он ба гӯш мерасид. Хониши паррандагон ва фароз зада паридани кабгон шунида мешуд. Алафи кӯҳ аз алафи дашт хеле баланд буда, пойҳоямонро то ба зону аз шабнам тар мекард. Пуштаҳои сабзи дилфиреб, ки паси ҳам дар пеши назари мо падидор мешуданд, дилҳои моро ба сӯи худ мекашиданд. Ҳавои ин ҷо ҳам дигар хел софу беғубор буд ва кас ба он ҳаловат нафас мегирифт. Манзараи кӯҳсор чунон зебо ва гуворо буд, ки мо беихтиёр дар ҷоямон истода мондем. Чангу туфаланги шаҳрро хӯрда гашта будем да? Гуфтам ман ва бо хурсандӣ фарёд кардам. Рафтем, Юсуфҷон, рафтем. Аммо хурсандии мо дер накашид. Ягон 100 қадами дигар роҳ гашта будем, ки ногоҳ аз кадом гур як саги калони бадвоҳимае пайдо шуда монд. Саг дандонҳояшро ҷиз карда ғурросзанон ба сари роҳ баромад ва бо овози хираш аккоскунон ба сӯи мо давид. Чашмони сагро суб-сурх хун пахш карда буд. Мӯйҳои хокистарангаш сих хеста буданд. Ҳар як пояш дасти одами калонсол бар ин ғафз буд. Дандонҳояш дароз дароз, Забонаш суп сурх. Хайрият, гӯшҳояш буридагӣ буданд, вагарна мо ӯро гург мегуфтем. Ба гӯшаи чашм оҳиста ба Юсуф нигоҳ кардам. Ранги рӯи ӯ сабсафед канда, дар болои лабаш донаҳои калон калони арақ пайдо шуда буданд. Вай чашмони сиёҳи бузургшудаи худро аз саг канда наметавонист. Санг меғӯронем, гуфтам ман пичиррос зада. Мабодо ин номаъқулиро кунӣ, ки хом меғӯрад, низ пичиррос зада гуфт Юсуф. Хаб истодан гир, рост ба чашмаш нигоҳ кун, метарсад. Наметарсад, аҳмақ, ба гапи одами калон гӯш кун, гуфт боз Юсуф. Намедонам, гапи Юсуф ҷон доштааст магар, ки саг аз мо ягон 5 қадам дуртар омада, тақи дар ҷояш истод. Бо тааҷҷуб дидем, ки мӯйҳояшам сих нахеста буданду дандонҳояшам дандони саги оддӣ барин будааст. Саг ҳатто бехашму ғазаб, гӯё моро назараш нагирифта, аккос мезад. Дилам андаке ба ҷояш омад. Оҳиста аз кисаам бурдаи нонро бароварда, ба саг дароз кардам. Ма, Улбарс, ма! Аммо саг ногоҳ ғуррос зада, бо пойҳои пешаш заминро ханҷол кард ва баланд баланд аккос задан гирифт. Ҳар дам гӯё ҳамла карданӣ шуда пеш меомад. Ҳис кардам, ки аз тарс зонуҳоям ба ларза даромаданд. Наҷумб, гуфтам ман, наҷумб! Фишоз зада гуфт Юсуф. Саг беш аз пеш хашмгин мешуд. Намедонам, ин ҳолат чӣ қадар давом кард. Эҳтимол, аз 5 дақиқа зиёд набошад. Лекин ба назари ман як соли дуру дароз бар ин намуд. Саг думҷумбонда ором шуд. Мо аз саг чашм канда, дар паҳлӯи худ як марди қадбаландеро дидем, ки дар даст таёқи дарози нуккаҷе дошт. Дар сараш телпаки қирғизӣ, миёни ҷомаи сиёҳи дарозаш бо тасмаи паҳни командирӣ басташудагӣ. Аз таки ҷома гиребони гимнастиёркаи хокистаранг менамояд. Аз паси китфаш нӯки милтиқи шикорӣ баромада меистод. Рӯяш дар офтоб сӯхта сиёҳча метофт. Чашмони танги бодомиаш ба мо назар мекарданд. Ин одам бешубҳа чӯпон буд. Ӯ ба мо дуру дароз нигоҳ карда истод. Ҳеҷ гап намезад. Дар ин ҷо чӣ кор мекунед? Гуфт дар охир бо овози ғафсаш. Ӯ ба мо бо забони тоҷикӣ гап зад, аммо аз гап заданаш маълум буд, ки худаш тоҷик нест. Мо чӣ гуфтанамонро надониста, ҳайрон ҳайрон ба ӯ нигоҳ карда меистодем. Чӣ кор мекунед, мегӯям? Бо дуруштӣ такрор кард марди милтиқдор. Чӣ гуфта омадед ба ин ҷоҳо? Кӯҳмулки падарат неку, гуфтам ман дар дилам ва якбора шердил шуда низ бо дуруштӣ ҷавоб додам. Ба лолачинӣ омадем. Лолачинӣ, зери лаб ғурғур кард чӯпон. Аз даҳонаш бӯи шир меояду ба кӯҳ омадааст. Ягон фалокат шавад, ана бад мебинед лолачиниро. Қаро! Сагашро ҷеғ зад чӯпон ва ҳамон зери лаб ғурғуркунон дар байни алафҳо ғоиб шуда рафт. Бадҷаҳл мардак будааст. Арақи рӯи фарбеҳашро пок карда гуфт пас аз фурсате шах шуда истодан Юсуф. Афташ тоҷикбарӣ неа, қирғиз бошад дар кор. Гуфтам ман: «Қирғизҳо ҳамашон ҳамин хел баҷал мешаванд?» «Не, — гуфтам ман, — дар байни ҳар як халқ якта нимта одами бад ёфт мешавад да. Як сол дар ҳавлии холаам як оила қирғизҳо иҷора нишаста буданд. Бисёр одамони нағз буданд». Юсуф ногоҳ хандида гуфт: «Лекин аз сагаш хуб тарсидем да, Ҳошим». «Ин гапҳоро мону ба роҳ даро, — гуфтам ман, — рӯз пешин шуд охир». Ягон 100 қадам роҳ гашта будем, ки ба лаби як селроҳаи васеъ ва чуқуре расидем ва поён нигоҳ карда дидем, ки дар он канори селроҳа як овули сафед истодаасту дар наздикии он галаи бузу гӯсфанд чарида гаштаанд. Дар паси овул бояд дег гузошта бошанд, ки аз он ҷо дуди сафеди борике мебаромад. Дар назди овул як бача тани курта дастаки як асбоби бочкашаклро мегардонд. «Маска ҷудо карда истодааст», — гуфтам ман. Ба тарафи гала нигоҳ карда, як шахси сиёҳпӯшро дидем, ки хам шуда шиками гусфандеро даст даст мекард. «Ҳамон мардак», — гуфт Юсуф. «Афташ дар гур, рафтем, Юсуф». Мо маслиҳат карда қарор додем, ки ба селроҳа нафуромада, лаблаби ҷарӣ равем, то ки боз бо он чӯпон вонахӯрем. Пайраҳаи мо то рафт борик шуда, кӯҳҳо баландтар ва баландтар мешуданд. Мо ба тамошои гирду атроф ғарқ шуда, чӯпони бадқаҳрро зуд фаромӯш кардем. Беҳад хурсанд будем ва хеле роҳ гашта бошем ҳам, ҳеҷ хастагиро ҳис намекардем. Кӯҳсор бошад, дар пеши назари мо манзараҳои нав ба нави аз якдигар зеботарро мекушод. Танҳо ҳаминаш буд, ки паррандагон дигар хониш намекарданд, пашшае пар намезад, хомӯшии сахте ҳукмфармо буд. «Лола!» — хитоб кард ногоҳ Юсуф, ба сӯи бағалаи кӯҳе давида. Вай бо вуҷуди хирагии чашмаш ҳамеша ҳар чизро аз ман пештар медид, ки ин хислати ӯ маро бисёр ҳайрон мекард. Ҳоҷати гап нест, ки лолаи нахустин насиби Юсуф гардид. Ман, ки бо хеле ҳасад дар халтаи Юсуф ғоиб шудани лоларо тамошо мекардам, ногоҳ ба рӯи худ нигоҳ карда, як лолаи калону зеборо дидам, ки ба фарёди музаффарона ба сӯяш тохтам. Ин буд, ки Юсуф ба фарёди «Ана боз лола!» ба сӯи дигаре давид. Ман дар болои сарам нигоҳ карда, боз як тӯда лоларо дидам, ки дар як ҷо ғуҷ раста буду қолини сурхи бузургеро ба хотир меовард. «Юсуф, ин тараф дав, ман конашро ёфтам!» гӯён боло давидам. Ҳамин тавр аз ҷое ба ҷое давида, болои кӯҳ баромадем ва дар он тарафи кӯҳ ҳам хеле поён фаромадем. «Бас, — гуфт дар охир Юсуф, — халтаи ман пур шуд». «Аз они ман ҳам пур шуд. Чӣ кор мекунем, бармегардем?» «Майлаш, — гуфт Юсуф, — дигар дар ин ҷо чӣ кор мекардем? Лекин як авқот карда мегирифтем, нағз мешуд. Бин, ана дар он ҷо чашма будааст, ҷои боб». Ман ба бағали кӯҳ нигоҳ карда, маҷнунбедеро дидам, ки аз харсанги зери он об баромада, як ҳавзчаи хурде ба вуҷуд оварда буд. Дар сари чашма хеле нишаста мондем. Аввал нонамонро бо оби софи чашма тар карда хӯрдем. Сонӣ аз пӯсти навдаи бед нова дуруст карда, дар чанд ҷойи роҳи об шаршара сохтем. Баъд аз ин кор монда шуда, дар сояи бед чақчақ карда нишастем. Ман гуфтам, ки одам дар ҳамин ҷо хона андозад, нағз мешавад. Юсуф гуфт, ки кас дар ин ҷо дарав зиқ мемонад. Баъд дар ин ҷо бозор нест. Кас чӣ хел зиндагӣ карда метавонад? Ман эътироз карда гуфтам, ки бо шикор ҳам рӯз гузарондан мумкин аст. Юсуф гуфт, ки агар милтиқ медоштем, хуб кавк шикор мекардем. Ин буд, ки шамоли сусте ба вазидан даромад. Ман ба осмон нигоҳ кардам. Осмонро абри сип-сиёҳ фаро гирифта буд. Ҳаво торик шудаги барина, Юсуф? Ҳарду беихтиёр аз ҷойҳоямон ҷаста хестем. Наход рӯз бегоҳ шуда бошад? Тааҷҷубам бештар шуда гуфтам ман. Рӯз ҳоло барвақт ку, лекин сел нашавад мегӯем, гуфт Юсуф. Ба диламон ваҳму ҳарос чанг андохт. Агар сел занад, дар ин ҷойҳои ношинос ва беодам ҳоли мо, ҳоли ду бачаи хурдсол чӣ мешавад? Мо зуд борамонро баста ба боло ҳаракат кардем. Ҳаво то рафт тира мешуд. Шамол ҳам лаҳза ба лаҳза қувват мегирифт ва моро ақиб тела медод. Боз хеле хунук шуд. Гулдур гулдур замину замонро ба ларза оварда, чизе дар болои сарамон таркида рафт ва ҳамон дам рӯшноии зуре чашмамонро хира кард. Шамол гӯё аз раъду барқ мадори нав гирифта буд, ки бо қувваи даҳчанд омада моро ба поён тела дод. Ман ғелида дар болои Юсуф афтодам. Гулдур гулдур боз даҳшатноктар садо дод раъд ва ҳанӯз гулдуроси он ором нашуда, барқи каҷу килеби сершохаи осмонро чанд пора карда, дар бадани абрҳо ғӯтида рафт. Гӯшам баста шуда, чашмам сиёҳӣ мезад. Юсуф аз дастам гирифта маро боло кашола кард. Ногоҳ аз зери поям як чизи калони мулоиме баромада рафт. Он чиз чунон зуд дар торикӣ ғайб зад, ки ман ҳатто сиёҳии онро дида натавонистам. Юсуф! Бо тарс фарёд кашидам ман. Аммо шамол омада фарёди маро гашта ба даҳонам зад ва ҳамон замон бар болои пешониям як қатраи калони об афтид. Сел сар шуд. Дақиқае нагузашта мо сар то по шип-шилта тар шудем. Ҳошим! Фарёд кард Юсуф дар зери гӯши ман. Ба таги ана он харсанг рафтан дар кор, набошад сел руфта мебарад. Ягон 10 қадам чаптар аз мо як харсанги калоне воқеъ шуда буд, ки дар таги он ду-се кас пинҳон шуда метавонист. Бо як азоб худро ба паноҳи харсанг расонидем. Аммо дар ҳамин ҷо ҳам аз сел халосӣ набуд. Об аз болои харсанг шорида рост ба сари мо мерехт. Шарроси сел то рафт зур мешуд. Ногоҳ дар болои сарамон чизе баланд тараққос зад ва ҳамон дам аз боло як тӯда санги калон калон афтида ба поён ғелида рафт. Сел ва шамол як шуда сангҳои амонатро аз ҷояшон канда мепартофтанд. Хайрият, Юсуф ин харсангро дида монд. Мегуфтам дар дилам, агар ҳозир дар поён мешудем, аз 100 ҷонамон як ҷонамон ҳам саломат намемонд. Сел то рафт калон мешуд. Тарақотуруқи сангҳо низ бештар мегардид. Мо тамоман тар шуда будем ва аз намӣ дир-дир меларзидем. Дасту поямон карах мешуданд. Намедонам, ин аҳвол чӣ қадар давом кард. Мо ҳарду беҳол шуда, ба якдигар такякунон оҳиста оҳиста пинак мерафтем. Як хоби гароне моро пахш мекард. Ногоҳ аз дур садое ба гӯш расид. Ман фикр кардам, ки фиреб хӯрдаам ва ҳеҷ гуна садое набуд. Охир дар ин кӯҳсори беодам кӣ моро суроғ мекунад? Ҳеҷ кас. Аммо садо боз такрор ёфт. Ман дигар шубҳа надоштам. Ин садои аккоси саг буд. Юсуф! Аз шодӣ ба куртаам нағунҷида дод задам ман. Юсуфҷон, шунидӣ? Юсуф фарёд кард: Ҳо-ҳо-ҳой! Ин буд, ки аз паси пардаи сел якбора қомати баланди чӯпон намоён шуд. Ӯ аз болои ҷомааш плаши брезентӣ пӯшида, таёқашро асо карда гирифта буд. Лаҳзаи нагузашта дар назди ӯ сагаш ҳам пайдо шуда монд. Ин ҳамон саг буд, ки пагоҳӣ моро хеле ба ваҳм андохта буд. Чӯпон муддате ба мо нигоҳ карда истоду баъд аз миёнаш флягаи ҳарбиро кушода, ба сарпӯши он як чизи обакӣ рехт ва ба ҳар кадоми мо як-як нӯшонд. Ман ҳис кардам, ки даҳонамро як чизи талхе сӯзонда гузашт ва ҳамон дам дар баданам ҷон давид. Чӯпон флягаро боз ба миёнаш баста, ифодаи ҷиддии рӯяшро дигар накарда гуфт: Рафтем! Ва қафо гашта роҳ сар кард. Чӯпон бо як роҳи наздик ва қуллае, ки аз пеши теғаи кӯҳ мегузашт, моро зуд ба авулаш расонд. Дар миёнҷои авул дар манқал оташи калоне барафрӯхта шуда буд. Либосҳоятонро хушк кунед, гуфт чӯпон ба манқал ишора намуда ва худаш боз берун рафт. Мо либос хушк мекардем, ки ёрдамчии ӯ, ҳамон бачае, ки пагоҳӣ маска ҷудо мекард, ба авул даромад. Хуб боб шудед? Гуфт ӯ хандида. Хуб тарсидед? Он қадар не, сурх шуда ҷавоб дод Юсуф. Лекин мо хуб тарсидем, гуфт бача. Аз чӣ? Пурсидам ман. Ба шумо ягон ҳодиса нашавад гуфта тарсидем да. Акам бисёр пушаймон шуд, ки чаро шумоҳоро аз роҳ нагардонидааст. Номи ту чӣ? Пурсид Юсуф. Миртемир. Номи шумоҳо чӣ? Мо номамонро гуфтем. Кани шинед, гуфт Миртемир. Вақте ки мо либосҳоямонро аз нав пӯшидем, ӯ дастархон андохта, гӯшти пухта, ҷурғот, панир ва нони дегӣ оварда монд. Мо ки сахт гурусна шуда будем, худро ба болои хӯрок партофтем. Сел аввали шаб боз истод. Акаи Миртемир моро то худи дашт гусел карда монд. Вай бо мо даст дода хайру хуш кард. Андаке роҳ гашта ба қафо нигоҳ кардам. Чӯпон ба таёқаш такя карда рост меистод. ва қомати баландаш дар пеши пардаи хокистаранги осмон боз ҳам баландтар менамуд. Дар пеши пои ӯ ман саги ӯ Қарорро фарқ кардам. «Хайр», гуфтам ман бо овози баланд, «раҳмат бар шумо». «Хайр», шунида шуд дар ҷавоб овози оромонаи чӯпон. Мо бо дили шод ва қадамҳои бардам роҳ мепаймудем. Медонистем, ки дар хона моро сарзаниш мекунанд, ҳатто эҳтимол як-ду шаттаи обдор ҳам хӯрем, вале бо вуҷуди он аз чизе хурсанд будем, бениҳоят хурсанд будем. Ҳарчанд ки боиси хурсандии худро намефаҳмидем ва бо сухан ифода карда наметавонистем. Сабаби хурсандии он вақтаи худро ман баъдҳо хеле калон шуда фаҳмидам. Ман фаҳмидам, ки барои одам бузургтарин хурсандӣ бо одами нағз вохӯрдан будааст. Ана ҳамин буд ҳикояти имрӯзаи мо. Агар ҳикоя писанди дилатон шуда бошад, хоҳишмандам, ки аломати бисёр хубро пахш намоед ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. Шоду фирӯз бошед.